келин. Даро истарбид ябур тез. Чока досит? Возьмите растосям. Чока досит шмо? Ичине амча обед кадосям азир. Обед? Обедтон кадоша виду? Чакон. Физ кадане. Тез мехордеги. Даро хамир кунит бай ноному адошудас. Даро якта хамир андозит, якта қаламави, якта номба. Малиш, мекнам то ужин тайёр мешад нонам, қаламаям тайёр мешад. Даро апа янушавид? Малишми? Тез, чакон. Малиша хуб шудас. Худо, ин посудой аввал шуям. Баъд мекунам дарам хамирам. Three, two, one. Оглям штидми? Чока да штичмо, Оля. Нема наштам азир посудой аввал шудам. Мамуша хеста хамирой кадит гуфтиям. Штино физ када акот хода. Тизе телефончи бори тагатса дохи. Авак гуфтиги корои мана куни дохи. Саат чанд шудохи. Я? Малиш обед накунам монам набошад. Аввал короишмо гуфтига кунам, сон мекунам шаба обед. Ава истерскади кор накуни. Ҳам ту казинам даро истерскада гро мухрони. Сони мехурам гуфта. Тез просто одам чакон мешад. Тез мехури якта обед куни физ куни даго. Ман намедонам дохи. Вай модик коро кана мешад дохи. духтаро ҳамин вақташ ба гуфтагии хуштомонамои агар куним ку ҳамин хонаваам ҷангу ҷанҷол кам мешад. Салом алейкум духтаро, чӣ омадам азизам аст. Инҷа имрӯз обед ба шавҳарам баровардам. Аз ошхона обед овардам. Такой тортик. Чака, наконец-то чакам тамом шудагӣ буд. Чака овардам. духтарои азиз, видеоролика хоҳиш мекунам то охираш тамошо кунедтон. шавҳарам ки рафта 400,000 рубл бонуси бриллиантовой директорӣ ва 175,000 рубл зарплатам ромадагӣ буд ку ҳамна рафта ҳамаша снимать кардагиам ман нишон додагӣ ҳастам. ман кати фақат дута телефон духтаро, якташ дар сумкачам, якташ дастама барои снимать кардан, якташ барои WhatsApp хати командам кор кардан, инаш барои YouTube ва Instagram ба видео снимать кардан, монтаж кардан. Да о шафарам алака тут духтаро касоне намедонанд, ҳар як боре ки мо званиҳои нав маҳкам мекунем, компания мо баам хеле бонус дода месад. ҳар дафъа бонусаш баланд рафтан мегирад. мисол ҳозир 400,000 рубл бошад бонуси бриллиантовой директорӣ, аз ин зина як боло бо бонусаш аз ин зиёдтар мешад. Да гӯям фақат баланд баромадан мегирад бонусамон. ин ба ғайр аз маошамон духтаро. ман ҳар 21 рӯз спокойно зарплатамо гирифта мегардам. иногда дар 2 ҳафта мо маош мегирем. бонус ин отдельно як чанд намуд бонус дорад ин компания духтаро, ба ғайр аз маошамон. ягон компания ба ғайр аз маоше ки мо гирифта меистем, мисол ягон компания бихел нест ки ба ҳар дафъа бонус дода истад. компания Фабелик беҳтарин компания духтаро. барои чӣ коргарои компания Фабелик ҳар дафъа мошин мехаранд, хона мехаранд, дигар чизои қиматбаҳо мехаранд, мисол зиндагиашон обод мекунанд, барои он ки мо ба ғайр аз маошамон мо як сол ба 18 ё 19 маротиба маош мегирем. бо ба ғайр аз ин ам хеле бонусҳои калон дода месад компания. вай дафъа ман бонус гирифтагӣ будам 60,000 рубл. ман бо нишон додагӣ будам, бисёриҳо дидагӣ буданд. агар ки мана шумо тамошо мекардагӣ бошедон аз сар медонед то духтаро. ана ҳозир бо бошад мана бо таги 60,000 рубл дигар. бо ба ғайр аз ин ман як моҳа маоши ман аз ин компания зиёда аз 300,000 рубл мебошад. худо хоҳад духтаро, зиндагии манам обод шуда истодааст. ҳоли бо нишон медиҳам, хона харидагиам нишон медиҳам. худо хоҳад ки ҳама пешравиама нишон медиҳам. просто ҳамаш оҳиста ман нав коргари 2 солаи ин компания. хай ани баъзиҳо ҳастанд ки тез пешравӣ мекунанд. хай ман оҳиста пешрафт додам. вот но ҳаминаш баям худо баъза бош шукр духтаро. ман просто ҳам ҳомиладор шудам, сеюм фарзандама таваллуд кардам. бо мана 3 фарзандама калон кардостам. постоянно шавҳарам кор ба як додам, ҳам кори Фабелик, ҳам кори хона, кӯдако. мисол наметавонам ки ба ҳамаша гираму як бора тез пешбарӣ кунам корама. Да оҳиста баробари кори хонам кор кардостам. 300,000 рубл як моҳ ба ки метад зани хонашин ба духтаро. барои ми кор кунед. ман ҳамаша снимать кардам. аз 2 банкомат снимать кардем духтаро, барои ки якта банкомати аввалаш камтар банкомати шалах буд нашуд гирифта аз якта банкомат. духтара хона рафтасем, инҷа взяли вай барои кӯдако овқот, нон, нони мулои макаки, равғанин, сосиски взяли. инҷа ҷавари, агар касе надонад, агар яъни мошка ки мепазанд ку бисёри просто намедонистанд. Да чака гирифтам бо аджика. в общем
Ужин тайёр. Ну и Арсикола. Как же без Арсиколы? Рафтосем хонази. Кудака хонанда. Ман духтара хона омадем. Бровардаги пулимо ман бошу мо ба бор дигар нишон медиҳам. Ман ба наличка дар кор нестам. Чи духтара ҳозир ман ина баъд як чанд рӯз бояд монам вайба обратно байба монаму карта равон кунам да бояд барои он ки ман шавҳарамро гуфтам худам баям ваъда дода бе ёрдам ягон кас бе ёрдами шавҳарам ам даже бошада хона мехарам аз пули компанияи Faberlic. Хисоб ман гӯям ки ҳамин хонаи ман аз пули компанияи Faberlic хардагӣ гуфта мисол ба ҳазур гӯям да барои ҳамин ҳозир кам ҳаракат кардусам худам хона харам. Намедонам может быть то моҳи апрел то моҳи март апрел я бо камтара ки дигар мондагиаст ҷамъ кунам зарплатаам ҳамаша уже ман метавонам ки зани хонашин шуда аз пули компанияи Faberlic хонаи хушро харам барои худам. Оҳиста ба чӣ мегӯяд обустраивать мекунем духтара хонаи ҳама кас самона шумо шоҳиди ҳамин корҳо мешаведон худо хоҳад иншоалло ки духтара мисол ман чӣ қадар орзуҳои калон дорам кроваткаҳои хушро барои кӯдакам комнатаҳошро хушро карда кунам шкафҳои хушро харам либосакҳои нав харидам онам постелни билӯҳои хушро ҳама тарафа ани худамам комнатаманда комнатаи худамоям мисол кухняҳои хушро кунем посудаҳои хушро гирем хулоса ҳамаша оҳиста оҳиста ман якта ба якташон ба нишон метиҳам духтаро барои ҳамин ман то ҳамин қадар соле ки ман дар ҳамин Россия зиндагӣ мекардам хона снимать мекардам мехостам ягон чӣ харам бо мегуфтам хонаи худамон не сором яке аз инҷа хона нахарем ки яке ва чӣ гуфта хулоса ҳар хел фикр хаёлот дар сарам меомад духтаро худо бо ҳазор бор шукр ки ҳамин компания ман вохӯрдам баро шудам настани камера баям раҳмати калон худо бо ҳазор бор шукр ки ин хел кори беҳтарин кардӣ мана худовандро баро карду ман ҳозир зани хонашин шуда кор кардусам. Занҳои азиз шумо ҳам метавонед ки ҳамин хел пулҳои кор кунтон это всё реально духтаро ман лекин меҳнат кардаги ҳастам шумо ҳам агар ки меҳнат кунтон ҳаракат карда духтаро ман баъзе вақт мешуд ки дилам диқ мешуд роҳ афтода мештам лекин ягон вақт нашуд ки ман ҳамин гӯям ки ман корро мепартоям меравам бисёриҳо ҳам хел камтара ҳамин мушкилиам мебинанд сразу мегӯянд ки кор барои ман намегӯянд мебаранд хел бояд нашавад духтаро ин номерои WhatsApp ман ба навистон шумо ба ҳамаша мефаҳмонам камтар агар ки дертарам ҷавоб диҳам духтаро хафа нашаведон барои ки ман 3 фарзанд дорам худо бошкур кори хона дорам бо ман баробари корҳои хонам кор мекунам барои ҳамин резко ҳамин ҷавоб доданам мисол баъзе вақт мешад ки вайда намешад ки резко ҷавоб диҳам дар омада да барои ҳамин ман ба навистон ҳамаша мефаҳмонам ёд метиҳам командам ба дохил мекунам шумо ҳам яке аз пешқадамтарин директорҳо мешаведон чалаи тилло вақте ки директор мешаведон настани кутан туфа мекунанд духтаро аз тарафои компания хел бонусҳои калон гирифта меистон духтаро як гала пешравии зиндагиятон пешравии зиёд мешавад ҳар 21 рӯз инакда 2 ҳафта байна ҳозир мо 2 ҳафта маош мегирем худо хоҳад ки таки 200,000 рубл дар давоми 2 ҳафта ки медиҳад зани хонашин бо духтаро это всё реально. Ина марҳамат номерои WhatsApp ман ба навистон духтаро одамое ки бовар намекунанд мисол тоже навистон агар ки чизе хоҳедон ман шумо равон мекунам па документам равон мекунам налогҳое ки ман меспорам аз маошам шумо нишон медиҳам мисол агар хоҳедон ҳар 21 рӯз маоше ки ман мебурад ман нишон дода рафта аз банкомат снимать мекунам лиш ба шумо бинитон чашматон акушойтон ки ҳам хел бизнесҳои беҳтарин барои занҳои хонашин ҳаст духтаро марҳамат навистон номерои WhatsApp ман дастгирӣ мекунам шумо раҳмати калон апа хӯрони азиз барои таваҷҷӯҳатон раҳмати калон барои комментарияи беҳтаринатон барои лайкҳоятон хайр то влогҳои оянда.